президенти Эрон Масуд Пезешкиён рӯзи якшанбе ҳушдор дод ки ҳамла ба раҳбари рӯҳонии ин кишвар Оятулло Алии Хоманаӣ ба маънои эълони ҷанг бо Эрон хоҳад буд. Оятулло Хоманаӣ рӯзи 17 январ дар як суханронӣ аз нақши Пезешкиён дар саркӯби тазоҳурот стоиш кард ва ҳамзамон эътироф намуд ки дар ҷараёни эътирозҳо чанд ҳазор нафар кушта шуданд. Президенти Амрико Дональд Трамп дар суҳбат бо нашрияи Политико ки рӯзи 17 январ нашр шуд гуфт Хоманаӣ масъули тахриби комили Эрон буда ҳоло вақти ҷустуҷӯи раҳбари нав барои ин кишвар расидааст. Тазоҳурот ва мавҷи нави мухолифат бо ҳукумати мазҳабӣ дар Эрон рӯзи 28 декабри соли 2025 сар зад. Дар оғоз эътирозгарон аз вазъи бади иқтисодии Эрон ба хиёбонҳо рехтанд, вале баъдан ин ҳаракат ба эътирози густурдаи зидди низоми исломӣ табдил ёфт. Дональд Трамп дар ибтидо ҳушдор дода буд ки агар нирӯҳои амниятии Эрон эътирозгаронро бикушанд, Иёлоти Муттаҳида барои иқдом омода хоҳад буд. Дертар Трамп гуфт ки пас аз лағви 800 ҳукми эъдом аз сӯи Эрон аз ҳамлаи низомӣ худдорӣ кардааст, вале бо назардошти ҳаракати нирӯҳои ҳарбии Амрико дар Ховаримиёна ҳад зада мешавад ки Трамп аз мудохилаи ҳарбӣ ҳанӯз пурра даст накашидааст. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.